Ассалому алейкум духтаро, чӣ шумо ҳаматон нағз мисаломататон нағз духтаро. Як видеои пешнава нишон додаги будам ки Муяссар апа хуштоман гӯем ки роли хуштоманро бозӣ мекардаги зан ҳамкори ман ва кас бисёре медонанд аллакай хона омадаги буданд. Ман чиза тӯҳфа кардан ман бада ин ранги мисроб катоб метиё, лекин ин чорка будааст беҳад зӯр. Ман ягон бор даже фикрам накардам ки ин чиз беҳад удобне. Хулоса ин тӯҳфаҳомо кушодам духтаро. ҳозир ман заготовки тайёр кардашам. Заготовки якта сабзи, дута сабзии калон, баъд болгарский перец зарду сурхаш где-то 3 штук андохтам ба фикри ман ки, баъд пиёз, чанқе ки пиёз бисёр боша ба фикри ман камқадар нағзда. баъд ин чорка беҳад хуш ранги реза кардагӣ мегзоронад духтаро. Ай чорка хеле вақте ки обычно чорка мегзоронем, даже ваяш калон бошада ҷои ҳамон реза мекардагиш бисёр ону как-то ранги вай мешад, сокаш бисёр мебурад гӯем да, хеле майда мешад, ранги қима кардаги ман маъқул нест. Ин чорка беҳад хушро мегзоронад, ранги реза карда додагӣ боин да. Вот барои ҳамин беҳад удобне. Баъд ҳам бемалол гӯем вай меша монда нашта мегзарони чорка. Обычни чорка вач хеле монда мешад дастот, а тут не так. Вот барои ҳамин беҳад маъқул шуд. Акнун больше заготовки када мемонам да. Ман ҳар дафъа зип пакетба ҳама чиза агар ки заморозит карда монӣ просто мегирӣ кам-кам дегатба ҳами равғана меандозӣ аз пакетикот ҳами овоши гирифта партофтан мегирӣ. Вот ман фақат картошка заморозит накардам, лекин картошкаам заморозит кардан мумкин да. Вот вали картошкаам реза карда заморозит карда монам беҳад нағз мешад. Ана помидорам камтар буд ва мошад ман помидорашам бисёртар мекардам. Сельдерей, болгарский перец, помидор, пиёз и сабзи инҷани ман ҳамаша якта ба пакетик ба омехта мекунам дар охир аввал. Баъд пакетикова распределит мекунам да. Якта пакетикам дубор афлот карданам ба пакетикам аз фабелик духтаро чанд намуд размер дорад. Якта размери калонаша ман барои зеленҳом истифода мебарам. баъд пакетикои майдаша барои ҳамин ҳозир овоши заморозит кардан бо любиёи сафед, любиёи сурх, стручковой фасол, ҳама хел чизои ман вай карда заморозит карда мондагӣ барои осонтар авқот пухтан. Ман коргарку барои ҳамин ҳам авқотҳои гарм, ҳам хона уборка кардан, ҳам кӯдакоки ки берун буромда прогулка кардан, бо кор кардан, мисол ҳамаш болои ҳам барои ман барои ҳамин камтар коромо барои осонтар кардан ҳам хеле заготовки тайёр кардан мемонам. Хай бисёриҳо ҳам то гирифта свеж тайёр кардан мумкин ки осонтар бошад барои шумо, лекин барои ман ҳам то гирифта аз маразили зирбакчиама партофта тайсар коромо тамом карда кӯдакоки прогулка буромадан ё ин ки сари корам башидан беҳтар да. Ман ба осонтар мешад кори хонаам сари пилта истода камтар мешад гӯем да. Камтар вақтам барои заготовки агар сарф кунам. ози охираш ба нишон додагӣ ҳастам духтаро. чӣ хеле зирбак мебиёд ин заготовки мукати. хай ман маъқул мумкин ки бисёриҳои шумо бая маъқул шавад, кор осонтар мешад духтаро. барои ҳамин попробуйте тоже як бор ҳамин заготовкитон ба камтар вақт мебароад, ним соат 40 минут примерно. Далиш уже зато просто мегирӣ мепартои вайба дегба томат меандозин, картошкатона меандозин, даже картошкаам агар ки заморозит кунтон агар короче беҳад кор осон мешад. ҳанам хеле духтаро баъзиётон мепурсанд масъалаи кор комментариява. ман бисёри комментарияҳои наметавонам усбет кунам ҷавоб диҳам да духтаро. барои ҳамин лучше барои кор менавистагӣ бошад. агар як бора ватсап банавистон илтимос ватсапа ман ҳам хеле ягон чи навистон, агар салом мегӯн смайлик мегӯн чи партоитон ман сразу маълумотҳои дар бораи корамон равон мекунам духтаро. компанияи фабелик ба кори беҳтарин. касе ки чизе ки мегӯяд шумо фабеликатон ин хеле ки гапотон дуруғ, шумо маошои нағз намегиртон, фиреб мекунтон, ҳам хеле гапо беҳад бисёр гапои ман гӯш намекунам барои он ки равон намебинам гапи дуруғ задана. тим боли манам бисёри одамо мебинанам ягон мисол ин шаҳри бедароз нест ки шумо дуруғ гап занем да. хеле чизое дар интернет баромад карда дуруғ гуфтан мумкин нест. барои ҳамин аз компанияи фабелик ман зиёда аз 20 000 сомон маош мегирам ҳар 21 рӯзани хонашин шуда бо корои хонам кати овора кӯдаком кати мисол прогулка мебарем ҳар рӯз кӯдакои ман садик намерам бисёриётон медонитона ҳамон ба духтаро ҳамаш бо усбет карда ман ҳам ҳамин қадар маоши хуб аз компания гирифтотам духтаро. шумоям худо хоҳад ки аз удаш мебароитон шумо баям мо ёрдам мекунем то ҳамин маошҳои нағз баромаданатон то директор шуданатон ёрдам метиҳем. агар ки шумо тезтар директор шавитон духтаро ба ғайр аз маошотон шумо боз 20 000 сомон аз тарафи компания мегиритон духтаро. это просто бонус ба ғайр аз маошҳо. ҳамон баъд духтаро имконотатон аз даст надитон. ватсапи ман ба нависта ман ҳамаша ба шумо мефаҳмонам. духтаро фурӯхта гаштан дар кор нест. медонитон ҳамаи шумо ин чиза маълумоти оли лозим нест. ман маҳсулоти компания фурӯхта намегардам, на интернет ба фурӯхта намегардам, на кӯча ба кӯча, на дар ба дар. вообще ман намефурӯшам маҳсулот гӯямам мешад. шумо ҳам метавонитон ҳам хеле кор кунитон духтаро. маълумоти оли дар кор нест, забони русия донистан дар кор нест, мисол кӯча ба кӯча буромда гаштан дар кор нест. кор только телефон кати аз хона набуромада вақтҳои холигитона ки ёфтед метавонед ки кам кор карда маошҳои хуб гиритон. ман бо ин